салом, як хабар. дар пайванд бо силсила кушторҳои кони бодом 4 гумонбар ба ҳукми абад маҳкум шуданд. ҳамчунин даст доштани ду шаҳрванди қирғизистон дар ин ҳодисаҳо тасдиқ шуда, онҳо дар кофтуков қарор доштанд. дар ин бора имрӯз 25 июл раиси шаҳри кони бодом дар нишасти матбуотӣ хабар дод. бояд гуфт соли гузашта дар кони бодом дасти кам 7 куштори хонаводагӣ рух дод, ки 23 нафар ба таври мармуз кушта шуданд. кушторҳои пайдарпай дар кони бодом тарсу ҳарос ва нигаронии сокинонро ба вуҷуд овард. моҳи декабри соли 2024 мақомот аз боздошти Солеҳҷон Худойбердиев, Аҳадҷон Тухтаев, Бахтиёр Равшанов ва Манучеҳр Одилов дар пайванд ба ин ҳодисаҳо хабар дода гуфт, ҳадафи аксари кушторҳо ғоратгарӣ ва соҳиб шудан ба молу мулки хонаводаҳо будааст. назари наздикон ва вакилони дифои маҳкумшудагон ба ҳукми додгоҳ маълум нест. тарофаи Супер Ултра Asset Mobile бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака ва 300 гигабайт интернети шабона ва имкони интихоби якбораси суперқувва. пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.